Ассалому алейкум, бародарони азиз. Нами апашка хатиб боз мо барои ҳамаи бародарои ғариб, бародарои дур аз ватан дар шаҳри Тюмень як қурутои тоҷикӣ тайёр мекунем. Хай тамошо кунем да. Очам қурутоб кадаи бе ма мехӯрад. Очам қурутоб кадаи бе ма мехӯрад. Мо қурутоб кадаи бе очам мехӯрем. Эй мо қурутоб кадаи бе очам мехӯрем. Оча ҷон куҷоӣ бачаира дурта бинӣ. Я вот я буду. Очам қурутоб кадаи бе ма мехӯрад. Очам қурутоб кадаи бе ма мехӯрад. Мо қурутоб кадаи бе очам мехӯрем. Эй мо қурутоб кадаи бе очам мехӯрем. Оча ҷон куҷоӣ бачаира дурта бинӣ. Хел зиба биёӣ бачаки зурта бинӣ. И бачаира дури чида дигаре. Қурутои мо тайёр шид. Дидесина чӣ хел қурутоби бамаза метоба. Кадоме аз шумо берун аз ватанен дар шаҳри Тюменин, Россия, марҳамат кунем бародарони азиз. Кафе Свиток, Республика 175 бо Республика 143 метавонем биёем апер қурутоби ватанира бизанем, кайф кунем бародарони азиз. Акай Рустам, хай ку қурутобам тайёр шид. Чӣ гуфтанем? иштиҳои тамом бачаҳо ҳама вақт биёед иншоалло ки ҳамиҷаем худо хоҳад қурутобҳои бамаза мекунем. хая попробуйт кунед, иншоалло ки маъқултон мешавад. ҳатман комментариява подписатсияро фаромӯш накунед. Худо нигаҳбонтон.